ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV. Ирӯз 5 октябри соли 2023 ирӯза навор беҳтарин шагиай оиди Opel, Opel Astra G, Astra F, Vectra A, Vectra C, Toyota Camry, Nissan Maxima, Daewoo Leganze, Daewoo Lacetti, Mercedes Benz ва дигар мошина баҳри шумо тамошо кунед. хотири меҳнатое ки мекунед дӯстони азиз, ҳамин лайкҳои бепултона монен, подписатсия кунед, беҳтарин кор мешавад. барои реклама имо WhatsApp мондагем муроҷиат кунед. хона, замин, квартира, телефон, велосипед, аппарат, офисо боша марамат муроҷиат кунед, рекламаш мекунем. дар комментария ҳатман фикротон нависем бачаҳои азиз. ба шумо аз кадом маркаи мошина зиёдтар лозимай, мо аз рӯи комментария навбон мекунем барои тамошобинон. хулосаи гап ки як ҷода бишинен, лайкотона бизанен, навора то охир тамошо кунед. мо бошем эълона сар мекунем бачаҳои азиз. якум мошини фурӯшӣ аз Hyundai Sonata сар мешавад ки дар ноҳияи ҳамадонии Московский қарор дорад. солиш 2008, нархиш 50 000 сомонӣ ай бачаҳои азиз. рақамҳои Тоҷикистон дта яташ ами 908 WhatsApp доранд, 936 рақамҳои дастия метавонед занг занед, 24 соат муроҷиат кунед. сӯзишвориш гази холӣ, мотор DVD, коробкаш автомат, ҳолати мошин бениҳоят хуб, ҳуҷҷат дора, нав 10 рӯз шид меган ҳуҷҷат кардагаи мошинда, балонош 70%, ходовоиш 100% бачаҳо. алиш намешава, срочно сум дар курай, мефурӯшем меган 50 000 сомонӣ нархаш. ҳамин рақамҳои WhatsApp ёки номерои дастида метавонед муроҷиат кунед бародари азиз. аз номи канали Auto TV занг занед шуморо скидкача мекунад шерои нар. дуюм мошини фурӯшӣ бародари азиз, Opel Astra F солиш 1993. ҳамин состояние қабул кардем баҳри харидорои худмон. 33 000 сомонӣ нархаш. айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. сӯзишвориш бензини газай дар кузови хетчбек. мотор 1.6 литр, коробка передачи механика. фикр мекунам моторша нав кардаган, то ҷое ки мо дар маълумот расид, пробегаш 11110 километр. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷати солона надорад. савдо дар назди ами Astra F хетчбек, марҳамат занг занед. дӯстони азиз, хона дорен, замин, квартира дорен, велосипед дорен, телефонай, хулоса чизе барои фурӯшидани реклама дорен, ҳамин телефонҳои даститон реклама мекунем бародари азиз. равонаш кунед чизе барои фурӯши реклама боша, агар мо дар навори баъда рекламаш кунем шумо метавонед шумо. мошини фурӯши сеюман нигоҳ кунед ака дӯстони азиз. Opel Astra H состояние хушро қабул кардем, 68 000 сомонӣ нархшай. ҳадотон дидестен, растамошка кардагиян, солиш 2009, тозаки хушро. айни ҳол қарор дорад дар Душанбеи худмон. подписчикои душанбегии месниё лайкҳоро бизанед шерои нар. мошин дар кузови хетчбек қарор дорад. мотори 1.4 литр, коробка передачи механика. Opel Astra H вагон, солиш 2009. состояние мошин хушрӯакай, ходовои тӯбча, 5 та балон пачка, мақсад 4 та тега запаска, кондисионер ях, растамошка дорад. 2 ҳафта шид фуромаданашро меган. метавонед занг занед, рақамҳои 917 муроҷиат кунед, бо иншоалло кам кам чахчах кунед, нашоти нарх навош рафта харидорӣ кунед бародари азиз. мошини фурӯшии чорум дӯстон, Daewoo Lacetti ки шумо дар комментария менависен, мо ҳам аз рӯи комментария пешниҳод кардем дӯстон. дар Душанбе бо нархи 37 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. навораи мо шумо дар писанд ҳаст нест? ҳатман бародари азиз дар комментария нависен, бахилӣ накунед, ҳамун лайкотона бизанед. мо шумо мардуми мусулмон дар бахилӣ намезавем бача азиз. сӯзишвориш бензини газ дар кузови универсалне. абиё мотори 1.6, коробкаш автоматика. коробка автоматика мешини худаш мерава. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. иншоалло ягон дард надорад. ҳай мекунӣ мегарди бо арзон мешавад камтар. документаш то 1 сентябра ҳастай. харидори аниқ бошад занг зан, рақамҳои 900 охириш 54, боз камтарак муомила ҳам мекунем. ҳамин қа маълумот дӯстон роӣ кардан қабул кардем, шумода хондем. бо худотон занг занед, бипурсем бо.
мошинчаи панҷум дӯстони азиз, Daewoo Leganze соли 1997 айни ҳол дар душанбе бо нархи 16400 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газаи дар кузови седан, мотор 1.8 коробка механика. Daewoo Leganze дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, раднои краска, задагӣ пусидагӣ надорад, як даст гаштагиай. мошин да мешинӣ ҳай карда мерай, савдо ҳай мекунӣ, савдо дар пеши ҳамин мошинай. хоб ҳамин қадр маълумот дӯстони азиз. қай солиш 97-ай, 16400 сомон нархаш, боз муомила дора меган. рақамош барои муроҷиат кардан охириш 5454 занг занен. бо худотон касоне ки мошинхар ҳастен ҳамоно занг занад, беҳуда нороҳатшон накунем бардор азиз. мошини фурӯшии шашум дӯстони гиромӣ, Mercedes-Benz C-Class тозак хушрӯ соли 2002 дар душанбеи хидмонай 53000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови седан, мотор D, тозаак дарунаш, тозаи хушроак шудакай, краскаи хичам, вазъият безе нестай, фасонакай хулоса. кузов седан, мотор D, моторша нав кардагиан, коробкаш механика, мотори дисечка, состоянии ба қагиай, мегири туташ мекунӣ. ака намедон туташ чӣ боша, ҳар дӯстон ҳами тутара маъноша дар комментария нависед чӣ боша, мегам мегири тута мекунӣ фақат. ҳамиқа маълумот равон кардаган боз савдо мешавад. харидории қизиқ бошанд, рақамҳои рӯи экрандара занг занен, боз камтар мақсад оиди мошин суҳбат мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ Toyota Camry состояние хушроак соли 2011 дар душанбе айни ҳол қарор дорад, бо нархи 98000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газай дар кузови седан, краскаи сафед, тозаак, мотор D4, 12345 км пробег, коробка автомат, вагон Дубай. вагони Дубай овардагиан, ҳуҷҷатҳо 1 сола, тонировка 1 сола, ҳама ҷош хулоса 100% тозаки хушроакай. лишти камбудӣ ёфтӣ, мошина биё бепул биги бира мегам. ин ҳамақа маълумот дӯстони азиз. бо худотон занг мезанен, арзонаш мекунен, иншоалло суҳбат кунен, нархош туғра гирифт бигиринша. аз мо як реклама баҳри шумо да мошина пешниҳод мекунем, ҳар рӯз 10 та 12 та бачаҳо ҳамон лайки бепула бизанен, тамом даш тамошо кунен. ҳастанд нафаре ки Nissan Maxima хоҳиши ҳай кардана доранд. соли 2000 дар душанбе Nissan Maxima нархаш 49000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотор C, коробка передач автомат. соли 2000 мошини Европа автоматикаи газ Евро 4 нозада, состояние 100%. касе ки мехара ҳамин рақамҳои 3707 2 1 1 занг мезанем, бод аз номи сомонаи автотиви бигем ки ҳамун сомона занг зестем. хай бо иншоалло қаттон гапзор мекунанд, ягон сум сикитка мекунанд. ваз 2115 дӯстони гиромӣ ки соли 2003 айни ҳол дар душанбе бо нархи 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотор 1.5 литр, моторша нав кардаган, коробка передачи механика, тоянвара документ дора, сентрзамок, 2 дари пеш электропакет. мошин ҳамин 2115 камтарак краска талабай, краскаша алиш мекунен, ҳай карда мегарден. варианти алишиам дора мошин, вариантора мебинем, худотон пешниҳод кунен. боз оиди вариантош гап мезанем. туғри гирифтагар ягон сум метан, ягон сум мегирен, устша бо гап мезанем. маълумоташа хондем дӯстон азиз. 2115 соли 2003 дар душанбе бо нархи 15000 сум фурӯхта мешавад. маромат кунем. мошини фурӯшӣ ахиронам мегӯям хато намекунем дӯстон азиз. Opel Astra G соли 2008
холати хуб қабул кардем. айни ҳол дар душанбе бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ газ задагӣ нест дар кузови хечибек. авиомотори 1.4 пробегаш 130000 километр. коробка передач механика. вагонаи мошин состоянии идеални. то зайқ шуакай. ҳай бо касе ки мехара муроҷиат кунем. бардор азиз, каналҳои фурӯшӣ дорем. каналҳои фурӯшӣ аз 1000 подписчика то 100000 подписчика. касе ки мехара муроҷиат кунем ватсапда, ватсапи худмонда. бо касоне ки канал мефурӯшен, мақсад хоҳиши фурӯшии каналотон дорен, мо да муроҷиат кунем, мо шуморо кӯмак мекунем, мефурӯшем метем бачаҳо. лайкотонро бизанед. навор бо охир расид. боқӣ дар амони худо. то навори баъдина худотон эҳтиёт кунед мардони азиз.